мана дар бораи квартираҳои қимат мепурсанд, савол метиҳанд дар Истанбул. ҳозир ин ҷое ки мо қарор дорем, ино хонаҳои ситянд, тарафи Башакшаҳир, квартираҳои қиматанд ино. ин тарафода одамои обеспечиванные, состоятельные одамо зиндагӣ мекунанд. ин квартираҳо снимат карданашон ай $1000 боло ҳай и хели хонаҳора, хариданашон ай $500,000 боло ҳай. ин домо ҳар якташ алоҳида фитнеси занона, мардона алоҳида дора, ҳаммом дора, бассейн дора, алайха ҷоҳои оилавӣ дора барои пикник кардан, барои бегаҳё баромада оилавӣ шиштан. Беговая дорожка доранд. Даруни сити ҳама вақт тишина ҳай, хеле шумный нест, ғалоғул нест. Ну и, конечно же, детская площадка. И хеле ситиҳо дар районҳои приличный мешаванд. Ана инҷо почтаҳои